Салом алейкум. Ваалайкум салом. Чӣ хеле брат? 100%. Хуш омадӣ ба хонаи Ралик. Хонаи известниша. Саломат. Чо кадӣ? Ҳарчи меомадӣ? Омадем охи. Баланд бугӯ ки ами ва ё комментарчико баланд гав занам, ман оли микрофон нахаридам. Короче, фаҳмидӣ. Баъде ки визов Ралик да додам, Рамазонда умара ганда безев хато фаҳми, чӣ хеле фаҳми, толи да байн чӣ гап шид. Визоваш додам, гаш гуфт то 5000 ман натиен қайтон батл намекунам. Бо даже 5000-ш тайёр шид, ура прекрасно медонад ки доди худо сумош 26 мода мерасад. Фаҳмидӣ? Ито амура дониста не шумо ма то 20-ма вақт додам, фаҳмидӣ? Ина хеле гап шид, то 20-ма вақт додам. 20-м гузашт ба шумо сума мада додем, мада уже элан сум додай. Мада хонаи шумо батл намекунам, как будто рефтиҷи хонаи май. Не уҷам ранги немиҷа офисай, там тоже все работают за деньги, ам хелестай барои сум, барои прибыл, барои пешравӣ. Маслиҳат амуҷа кадаги бидем. Бо қадоди худо пеши гап задай ки то што батл мекунем. Пускай баъд баҳсшон биромад, фаҳмидӣ ака? Баҳсшон биромад, хулосаи гап баҳсшон биромад, гуфт хонаи ма биен. Хонаи ма биё, ман қатъи батл мекунам. Рас ин қадар ваъда додем ин хел мардум да ки батл мекунем. Ман хонат омадам. Фаҳмидӣ? Не хонат омадам, инҷа организаторам намедонам чӣ кор кунам, фаҳмидӣ? аввалаш ҳами ки раҳмат ки омадӣ ва марам не, доди худорам не, Раликам не, мақсад ҳами мардуми мухлиси батла, чӣ мухлиси хитта, чӣ мухлиси Ралика не ба як мақсади ба як хулосаи аниқбирорӣ омадӣ, бароям ха раҳмат. дар ин видео якчира ислоҳ карданима ки батлгоҳ ё ки майдони батл хонаи ҳичка нест. В крайнем случае и офиси маҳай. Вот в крайнем случае на. Инҷа офиси маҳай. Тамом. Если чё диванет созай. О, дивани нав, ина боли лӯесам да дивани навошта. И ҳами харажда дошт ба фикрам бароям хана омада. Так что инам хали чӣ гуфтаним ози бахшиш гапта бурам. баъдаи видеои Ралик кати доди худо дар эптиҷӣ, баъди ҳамун гапе ки Ралик мега хонаи ма биёен, рости гап баъди ҳамун спонсор мақсад я хулосае да омад ки ман намехоҳам дар байни мардумам хали фикр шава ки мисол то ҳозира мардум хиёл мекунад ки доди худо хезаи авлода дастгирӣ мекунад, лекин ман ҳамчун як одаме ки кати доди худо кор мекардам, ман медонам ки ин чиз набуд, нест, ин намешава. Неки Ралик дар видео гуфт шумо хезера дастгирӣ. Ҳо, ин мақсад фикру ақидаи мардумай. И барои ҳамин ман пешакӣ мегӯм ки и хали фикр нашава ки не ғайри Ралик мисол бисёри лирико ҳами фикра мекунанд. ба ҳамун мардум, ба Ралик, ба ҳама мегӯм ки раст шумо ҳамхали фикра нисбати доди худо мекунед, ман намехоҳам ки ҳамхали фикр нисбати ман шава ки ман лирикора дастгирӣ мекунам. мада без разницаи, мада тамошо кунем, ман просмотр бигирам, каналам подписчиком бисёр шава. Ба заодно бигӯм ки ман оилӣ кати кор мекунам, ман дар пули ютуб кор надорам. барои ҳамин баъди ҳамин гапи Ралик спонсормон ба ҳамхали хулоса омад ки биё ҳамин батла лучи накунем. хай боз задем, куфтем исуси хайнаи бача инаи бача хонаш омад. хеле гап шида уҷа не ма дар эфтиҷӣ намекунам, ма дар хонаи худам у мужик правай ая тараф бигирӣ. У мужик хай правай, вай гунаҳгорам нестай, вай гап ҷаям нест, вай тарси ман нисбати ҳаму ягон чиз темболи ман нисбати Наврӯз ягон чӣ кор надорам. Акай Наврӯз салом алейк ҳастем. Ҳармату намедонам барои чӣ хеле видео кард, пускаи ман ура чашма да о пӯшидам. Фаҳмидӣ, агане бисёр хатогӣ кард, бисёр гапо зад, деимаш ки нашод бо
бачаҳои авлод гап зад дар кор нест. нисбати иш ячи гуфтаним лилвест ҳама хешид ки санъати реп шоу бизнес шид. Мы люди публичные, мо оста уже бояд ҳами чизда одат кунем. Что о нас говорят, мо чӣ мегем, дар бораи мо чӣ меган, и уже бидагӣ гапа. Халқ рас у қамора тамошо мекунаву, вай мекунаву, хулосаи хича нисбати мо мебурад, значит мо коре кардем ки ҳамхалӣ шуд. Барои ҳамин медонам ки шумо Москва ракен, батли шумо бояд дар Москва мешид. Дар ҳами видео мо ваъда додем ки Москва миёем, батлам намеша, батли ленда Омонҷонс мешава. Мо мерем, баромад мекунем, ленда баромадша мебинем, тамошо мекунем, концерти хушрӯ мегзаронем, я мебинем ҳаматона, мехезем меем, барои ки мо ваъда додем ки меем. Фарқ надорад, сами главне инҷа батл мардум дар кор. Неки мо бояд равем, ҳам хеле гап. Мара баъди ҳамо видео раст ки ин хеле маслиҳат буд ки биё сума битем, батл мекунем, сумша додемаш, мо ҷа нишон надодем. Мо чиста видео кардем, ина суми гуфтагӣ. Тамом иҷа ягон ҷоя бида набуд. Чизе ки вай требувад кард мо амра дар видео, илка не ки майнаи пулора биги биро. Вай требувад кард, ҳамо пула нишон додем, лишни сума мо нишон надодем. Фаҳмидӣ? Балки XBet числош қатироӣ кард, сума гирифтем, нишон додем. Тамом. Инеми қадар гап. Вай фораша ина хонаи ман, бия ман дар хонаи худам қатиш батл мекунам. Правильно раси хелик боша, расу ҷавобери набоша. Ина ман хонатон омадам. Хулоса мақсад ма ая тараф хирсан шидиму, дар ая тарафи дига миннатдории хидмат ту мерасонам ки мисол я тад уступкада рафтен уже мадам мас скриват намекунем ки и батл уже скользкий батлай, проблемаш зиёд мешавад даже баъди батл гузаштанаш. Барои ҳамин мерен Москва, мебиёен раз худат мисол чӣ хали бигем ака ба тоҷикӣ дили гурда кардиву хонаи ралик омадӣ батл кунӣ, мо кӯшиш мекунем ки ҳамин батли шуморо гузаронем. баъдаи Москва омадани Лилвест ждат мекунем. Баъдаи 15-20 рӯз батли ралик Лилвест аниқ мешавад. Гарантияш кад. Бо ма чанд уступкада рафтам, я уступкада не и батл ку ҷои гирда у доштан надоштан нест. Да, и ягон и просто я қуввасанҷиай, и якум дараҷа и бизнесай, дим дараҷа я қуввасанҷиай. Якум бизнес. Иҷада бад мақсадо замона бесоиб нестай. Любой кас любой ответ метавона дода дар любой ситуация. Любой кас метавона қабулш кунад бо ответни бубутия. Дар любой ситуация. Да. Замона бесоиб нест. Ягон кас ба пушт катагӣ накунед. Ҳеҷ ка ози пушт надора, ози пуштдор дам проблема. Барои ҳамика дани хитон қати гап занед, мисол праваи хитона чизе ки дест ваъда када метонед, ҳамура пеш бурда метонед. Ихе видео да гап задестен ягон чико када наметонед. Лишна мада. Инами қадар бифам касед мефаҳмива. И кор дар кор нест. Ман барои ҳамика видеом да ай группашон ягон таша намерасим, ягон кас кати лишни, ягон видеома дида ки ягон каса ман расидагӣ бошам. Фаҳмидӣ? Памятта агар бираса, хулосаи гап ман ждат дорам 100% батл бояд шава. Раз гуфт хонашон миём, хонаам биё, ман омадам, скоро ман Москва мерам, ай ус миём. Баъд масъалаи батла маслиҳат мекунем, я уступкаи дига ки фораша, давай пожалуйста мухлис судит кунам. Давай я бор халда бовар кунам. Ман медонам, ман тайёрам бой додам да. Хорошо. Ба ай Москва мебиёӣ Меҳроҷ, ба як хулосаи аниқ мебиёем. Мақсад аи видео ҳамияе ки батли ралик Лилвест мешавад. Тамом. Саломат боши, намакасе. Туғри фаҳмед. Зинда боши.